Дуруд ба шумо, бинандагони гиромӣ. Нашри навини барномаи футболи Осиё манзуратон мегардад. Чун ҳамешагӣ мо дар бораи рӯйдодҳои навини футболи Тоҷикистону Осиё ба шумо ҳарф мезанем. Шурӯъ мекунем аз Тоҷикистони азизамон. Дастаи мунтахаби ҷавонии 19-солаи мамлакат машқҳои омодагии нахустини худро баъди мавсими соли 2020, ки ба бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиёи соли 2021 дар Ӯзбекистон равона гардида буд, ба поён расонид. Тавре дар барномаи гузашта иттилоъ додем, ҳамлагари асосии даста Шаҳром Самиев дар ин тамринҳо иштирок накард ва мо дар ҷустуҷӯи он шудем. Сутуни хати ҳуҷуми дастаи мунтахаби ҷавонии Тоҷикистон Шаҳром Самиев дар ин рӯзҳо фаъолияти варзишиашро дар кишвари Молдова паси сар мекунад ва дар дивизиони миллии Молдова дар клуби футболи Динамо Автои Тираспол бозӣ мекунад. Дар ҳоле ки дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон машқҳои худро идома медод, Шаҳром дар ҳайати дастаи худ тӯби навбатиашро ба самар расонид. Дар даври 20-уми чемпионати Молдова Шаҳром Самиев бо Динамо Авто ба меҳмонии Петрокуб омад ва бо голи задаи Шаҳром Самиев як имтиёзро бо худ бурд. Ҳамлагари дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар дақиқаи 75 ҳисобро боз кард, аммо соҳибони майдон баъди 2 дақиқа тавонистанд бо тӯби задаи Йон Жардан тавозуни баробариро дар бозӣ гузоранд. Динамо Авто дар мусобиқоти миллии Молдова соҳиби 29 имтиёз гардида, дар зинаи панҷум қарор дорад. Сарнишини ин чемпионат Шериф аст, ки соҳиби 55 имтиёз мебошад. Ёдовар мешавем, ки Шаҳром дар 8 бозии Динамо Авто дар дивизиони Молдова бозӣ карда 2 гол задааст. Инчунин ӯ дар ҷоми Молдова ҳам як тӯбро ба самар расонидааст. Ҳамлагари дигари дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ва дастаи Локомотив Помир Ислом Зоиров барои санҷиш дар дастаи Премер-лигаи Россия Химки қарор дорад. Дар вазифаи сармураббии ин даста собиқ бозингари тими мунтахаби Тоҷикистон ва дастаи Помири Душанбе Игор Черевченко қарор дорад. Умед ҳаст, ки Ислом Зоиров метавонад ба ҳайати ин даста шомил шавад. Футболбози мо тобистони имсол имкон дошт ба дастаи Спартак 2 шартнома бандад, аммо бо сабабҳои номаълум ин трансфер амалӣ нашуд. Ислом Зоиров соли равон дар ҳайати дастаи Локомотив Помир 12 бозӣ гузаронида, ба задани 3 тӯб мушарраф шуд. Ӯ дар майдон 975 дақиқа ҳунарнамоӣ карда, 2 маротиба беҳтарин бозингари давр эътироф шудааст. Зоир дар ҳайати дастаи мунтахаби даврасон ба гирифтани медалҳои нуқраи чемпионати Осиё шарафёб гардид. Дар 3 бозии интихобии чемпионати Осиё 3 тӯб заду дар финали бозиҳо дар 6 вохӯрӣ ба майдон омад. 2 тӯби задааш дар хотирҳо нақш бастааст. Дар чемпионати ҷаҳон ҳам 270 дақиқа беивазшавӣ ба дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон кӯмак кард. Ҳайати дастаи 19-солаҳо ҳам барои Ислом Зоиров нав нест. Дар 3 бозии интихобӣ ба задани 3 тӯб мушарраф шуда буд. Ӯ ҳатман ба дастаи мунтахаби то 19-солаи мамлакат ҳамроҳ хоҳад шуд. Чемпионати Беларус оид ба футбол миёни ҷавонӣ то 18 сола ба анҷом расид. Дастаи Динамои Минск, ки дар ҳайати он футболбози тоҷик Масур Қиёмиддинов ҳунарнамоӣ мекунад, ғолиби мусобиқа гардид. Масур Қиёмиддинов дастпарвари мактаби ҷумҳуриявии маҳораташ олии варзишӣ оид ба футбол буда, дар 26 бозии Динамои Минск ба майдон омад, як тӯб ва 3 партофти головарро ба номаш сабт кард. Акнун мегузарем ба бозиҳои Лигаи чемпионҳои Осиё, ки дар давлати Қатар идома доранд. Дар 4 гурӯҳ 13 даста ҳамоно барои роҳхат ба даври минбаъда муборизаи беамон мебаранд. Сараввал таваҷҷӯҳ мекунем ба гурӯҳи И. Дар ин гурӯҳ дастаи Бенҷини Чин садрнишин аст. Дар бозии шоми дирӯз Бейҷин соҳиби ҷои дуввум Сеули Кореяро ба ҳузур пазируфт. Тамошо мекунем. Дастаҳои Бейҷин ё худ Бейцин Гоани Чин ва клуби футболи Сеул аз Кореяи Ҷанубӣ дастаҳои беҳтарин дар ин гурӯҳ ҳастанд ва ин дастаҳо то ин дам вохӯриҳои зиёде гузаронидаанд ва ба нафъи футболбозони дастаи Сеул буд. Аммо дар вохӯрие, ки инҷо баргузор шуд, Бейцин Гоан дар дақиқаи 23-юм тавассути голи задаи Хонатан Виераи испанӣ, ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Испания ҳам бозӣ кардааст, ҳисобро боз кард, ки ҳоло ин тӯби задашударо мо мебинем. Дарвозабон дар як маврид Сенҳоу натавонист пеши роҳи ин тӯбро бигирад. Боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Бейзингоан ё худ Беҷин Ганг буд инҷо, ки як паси олие дод ба Ренато Агустои бразилиягӣ ва дар дақиқаи 43-юм ҳисоб аллакай 2-0 гардид. Ва бешубҳа гуфта мумкин буд, ки дастаи Сеул, ки то ин дам дар ҳисоби ғалабаҳо бо ҳисоби 2-1 дар сафи пеш буду ду бозии онҳо мусовӣ ҷамъбаст шуда буд, метавонист, ки ғалабаи худро қайд кунад. Дар ҳамин бозиҳое ки дар Қатар баргузор шуданд, дар бозии аввал ҳам Бейҷин Гоан ба пирӯзӣ ноил гардид ва дар ин бора мо ба шумо гуфтем. Вале дақиқаи 89 барои Сеул ҳолати хуб омад. Ҷу Тае Юн аз паси хуби ин гӯй, ки ҳоло инҷо мо мебинем, як тӯбро ба самар расонид ва ҳисобро тағйир дод 3-1, вале дигар вақт кофигӣ накард. Вале футболбозони дастаи Пекин бошанд тавонистанд боз як ҳуҷуми барқвори худро ташкил диҳанд. Дар ҳамин ҳолате ки мо мебинем, Чан Юнин аз паси хуби Виера, паси головар, дар дақиқаи сеюми вақти иловашуда голи сеюмро ба самар расонид. Дар натиҷа бо ҳисоби 3-1 Бейҷин Гоан ғалаба кард ва дар зинаи аввал ҷойгир шудааст. Дар ин гурӯҳ ҳоло ягон даста имконияти ба даври дигар гузаштанро аз даст надодааст. Агар дастаи Сеул бо 6 имтиёз дар зинаи дуввум бошад, пас Мелбурни Австралия ва Чианграи Юнайтеди Таиланд метавонанд дар сурати ғалаба дар даври охир ва бохти Сеул ба зинаи дуввум бароянд. Чианграй Юнайтед ва Мелбурн дар бозии байни ҳамдигарӣ маҳорати олӣ зоҳир карданд. Аз дастаи Чианграй Юнайтеди Таиланд ҳеҷ чизро инҷо интизор шудан мумкин набуд, чунки клуби футболи Сеул дар даври гузашта бо ҳисоби 5-0 ин дастаро саркӯб кард. Аммо дар бозие ки ин навбат баргузор шуд, маҳз футболбозони Мелбурн Виктори ба сафи пеш баромаданд. Дар дақиқаи 8 аз зарбаи ҷазои пеналти Бример хеле моҳирона тӯбро ба самар расонид. Дар ин ҷо қоидаи бозӣ дар ин ҳолате ки мо мебинем вайрон шуда буд. Мелбурн Виктори дар ин вохӯрӣ ба пирӯзӣ ноил шуданаш мумкин буд, вале тарзе мо шумо мебинем, бори дигар ҳамлагарони Мелбурн дар дақиқаи 27 аллакай бо зарбаи Фуломӣ, Бен Фуломӣ ҳисобро 2-0 карданд. Баттерфилд инҷо пасашро бубинад, чӣ гуна зебо буд ва як ҳолате ки Фуломӣ бо як расиши кӯтоҳ дид, ки дарвозабон аз дарвоза баромадааст ва аз болои сари ӯ тӯбро вориди дарвоза намуд. Ин ҳолатҳои қисми дуввум аллакай аст ва инҷо дарвозабони дастаи Мелбурн Виктори ба хатогӣ роҳ дод экшен ва дар натиҷа ҳисоб тағйир ёфт. Дақиқаи 47 буд, Театракул тавонист ҳисобро тағйир диҳад. Бубинед, зарбаи ҷанибиро хеле моҳирона зад ва дарвозабон инҷо пай набурд, ки тӯб аз болои сари ӯ мегузарад. Футболбозони дастаи Чианграй Юнайтед бо ин қонеъ накарданд ва як гуфтам, ки ҳуҷуми хуби барқворашонро дар дақиқаи 83 ташкил карданд, ки он ҳам бо гол анҷом ёфт ва Верасура, ҳоло ки мо шумо мебинем, тӯби баробариро ба нишон расонид. Инҷо Верасура худ аз Таиланд аст ва бозии хуб ҳам нишон медиҳад. Дар натиҷа бозӣ байни ин дастаҳо бо натиҷаи мусовӣ 2-2 ба поён расид. Дар гурӯҳи F дастаи Улсан Ҳундай бо касби зинаи аввал аллакай ба даври бозиҳои минбаъда рухат гирифт. Дар ин гурӯҳ дастаҳои пурқувват ҷойгир шуданд ва онҳо дараҷаи футболи Ҷопон, Кореяи Ҷанубӣ, Чин ва Австралияро нишон медоданд. Улсан Ҳундай дар даври пеш аз охир бо клуби футболи Токио вориди рақобат шуд. Ин вохӯрӣ ҳам хеле ҷолибу диданӣ буд. Дастаи Токио ва Улсан Хюнде. Улсан Хюнде, тавре гуфтем, имсол дар чемпионати Кореяи Ҷанубӣ хеле хуб моҳирона бозӣ кард ва зинаи дуввумро ба даст овард. Токио бошад, тавре ҳоло инҷо мураббиёнро нишон медиҳанд, мебинем, дар ҳамон ҳолате рӯбарӯ мешуд, ки инҷо футболбозони Токио ба бартарӣ соҳиб буданд. Аллакай дақиқаи якум аст ва инҷо футболбозе ки Кенсуке Нагай барои мухлисони футболи тоҷик бисёр ҳам гуфтам мумкин аст, ки шинос ҳаст ва дар Душанбе ҳам 80 дақиқа дар майдон дар ҳайати дастаи мунтахаби Япония бозӣ кард, ҳисобро боз кард. Ин голи аз ҳама тезтарин аст, ки мову шумо дидем. Баъдан Улсан Хюндей бо як зарбаи стандартӣ аз ҷониби Бит Гарам Юн, ин голи сеюми Бит Гарам Юн аст, ба самар расонид ва баробар кард ҳисобро дар қисми аввали вохӯрӣ. Дар қисми дуввум бошад, футболбозони дастаи Улсан хеле хуб кор карданд. Дар ин бозӣ 4 нафар футболбозон, 3 нафар аз Токио ва 1 нафар аз дастаи Улсан ҳам корти зард гирифтанд. Ин ҳамон голи дуюме, ки ман ба шумо гуфтам, Бит Гарам Юн бори дигар Як тӯби дигарро ба самар расонид ва алҳол барои ин бозингар Лигаи чемпионҳои мавсими соли 2020 хеле гуворо аст, ки пай дар пай ба задани гол муваффақ мешавад. Бубинед, чӣ гуна футболбозе ки бахташ омад мекунад ва сари роҳи худ чандин муҳофизатгаронро дар гуфта мумкин ҳолати нобозӣ мегузорад ва тӯбро ворид дарвоза мекунад. Улсан Хюндей бар Токио бо ҳисоби 2-1 ғалаба ба даст овард. Шанхай Шенхуа аз клуби футболи Токио барои ба даст овардани зинаи дуввум қафо монданӣ нест, аммо ин даста метавонист аз Перс Глори се имтиёзи заруриро ситонида мавқеашро дар зинаи дуввум устувор намояд. Аммо футболбозони Чин ба муқобилияти сахти австралиягиҳо рӯбарӯ шуданд. 6 тӯб дар ин бозӣ шукӯҳу шаҳомати вохӯриро нишон дод. Чӣ тавр тамошо мекунем? Дар вохӯрӣ байни дастаҳои Шанхай ва Шенхуа бо Перт Глори мутахассисони соҳаи футбол бартариро бар ҷониби Шанхай медонистанд ва чиниҳо ҳам шояд ҳамин гуна фикр карда буданд. Вале футболбозони дастаи Перт Глори аввалин шуда ба задани тӯб ба дарвоза муваффақ шуданд ва Бруно Форнароли ҳисобро боз кард аз зарбаи стандарт ва дар ин даври бозиҳо аз зарбаи стандарт голҳо хеле зиёд ворид дарвоза шуданд. Аз ҷумла голи дуюме ки Перт Глори зад, ин ҳам аз ҷониби Армиенто. Ин гол ҳам яке аз голҳои зеботарин буд, ки дарвозабон ба ин тӯб расида натавонист. Дарвозабони дастаи Шанхай Шуай Ли ва футболбозони дастаи Шанхай Шенхуа дар мавриди охир дар қисми дуввум тавонистанд аллакай тағйири ҳисоб кунанд. Ҷовани Морено аз паси Юндин дар дақиқаи 62-юм як голи ҷавобиро зад. Бубинед, аз болои се муҳофизатгар бо зарбаи сар ва баъдан дар дақиқаи 72-юм боз кори футболбозони дастаи Шанхай Шенхуа омад кард. Онҳо Ҷавани Мореноро боз бо дарвозабон рӯбарӯ бароварданд ва Ҷавани аз зери пои муҳофизатгар тӯбро ба дарвоза тела дод ва ҳисобро 2-2 намуд. Ин ҷо акнун ҳолате ба вуҷуд омад, ки футболбозони дастаи Шанхай Шенхуа боз як ҳуҷуми дигарро баъди як дақиқа ташкил карданд ва дар дақиқаи 73-юм аллакай тарозуи бозиро, вазни бозиро ба сӯи худ кашиданд. Ин голи зебое ки Ю Ханчао зад, аллакай Шанхай Шенхуаро ба сӯи пеш баровард ва умед буд, ки акнун Шанхай Шенхуа ин бартарии худро то анҷом нигоҳ медорад. Вале ин тавр нашуд. 13 дақиқа пас футболбозони дастаи Перт Глори як имконияти хуби баробар кардани ҳисобро ёфтанд. Аз ҷазои пеналти Нел Килкени ҳисобро баробар кард. Ҳисоб 3-3 шуд ва футболбозони Шанхай бо Перт Глори ду бозӣ гузарониданд, ки ғолибият ба нафъи Шанхай Шенхуа аст 1-0. Тавре дар барномаи гузашта гуфтем, дар гурӯҳи Ҷи ҳамагӣ се даста ҳунарнамоӣ доранд: Висел Кобеи Ҷопон, Гуанҷоу Эвергранди Чин ва Сувон Самсунг Блюнгзи Кореяи Ҷанубӣ. То шоми дирӯз дастаҳои Гуанҷоу Эвергранди Чин ва Висел Кобеи Ҷопон бо ҳам ду вохӯрӣ гузарониданд. Ду вохӯрии гуногун аз якдигар тафовут доштанд. Бозии аввал агар бо пирӯзии ҷопониҳо бо натиҷаи 3-1 анҷом ёфта бошад, дар бозии дуввум сармураббии дастаи Гуанҷоу Эвергранд Фабио Канаварои итолиёвӣ тарҳи бозии дигарро интихоб кард ва ба комёбӣ муваффақ шуд. Ҷопониҳо дар ҳақиқат натавонистанд пеши роҳи ҳамлагарони Гуанҷоуро боз доранд. Футболбозони бразилиягитабори ин даста дар ғалаба саҳмгузор шуданд. Муборизаи пуршиддат барои ғолиб омадан дар гурӯҳи Аш идома дорад. Йокоҳамаи Ҷопон ҳарчанд садрнишин аст, дар вохӯриҳои байни Шанхай Сипк ва Йокоҳама бозии баробар ба чашм расид. Дар ҳафтаи сипаришуда ин дастаҳо бо ҳам ду вохӯрӣ барпо карданд. Тавре дидед, имрӯз ҳам барномаи мо ба бозиҳои Лигаи чемпионҳои Осиё таваҷҷӯҳи бештар дошт ва дар ҳақиқат он нисбат ба чемпионатҳои кишварҳои Осиё афзалият дорад. Ҳафтаи равон ғолибони гурӯҳ ва дастаҳое ки ба даври минбаъда роҳхат мегиранд муайян хоҳанд шуд. Мо бошем мегузарем ба озмуни барномаамон. Бо сарпарастии Вегафарм ва марҳами Пардифен ҳамоно озмуни пешгӯӣ аз шумо тӯҳфа аз мо идома дорад. Дар даври гузаштаи пешгӯиҳо ба Холбой Сафаров муваффақ гардид, ки натиҷаи 5 бозиро дуруст пешгӯӣ кунад, ки ин рекорди нави барномаи мо мебошад. Чӣ тавр ин ба Холбой муяссар гардид, дар барномаи наздиктарини мо онро хоҳем фаҳмид. Ӯ натиҷаи бозӣ байни дастаҳои Улсан Перс Глори 2-0, Шанхай Токиоро 1-2, Висел Кобе Гуанҷоу Эверграндро 0-2, Йокохама Шанхай Силкро 1-2 ва Локомотив Пахтакорро 0-1 дуруст пешгӯӣ намуд. Танҳо бозии байни дастаҳои Навбаҳор ва АГМК, ки мусовӣ анҷом ёфт, Холбой бо ғалабаи Навбаҳор пешгӯӣ кард. Муборак шавад ва мо шуморо дар телевизиони варзиш интизорем. Акнун дар ҳафтаи нав натиҷаи бозиҳои зерро пешгӯӣ кунед. Дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. Мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистон, Осиё ва кишварҳои ин минтақа аст. То лаҳзае ки бозиҳо дар Осиё идома доранд, мо дар барномаи футболи Осиё бо ҳам вомехӯрем ва атрофи навгониҳои ин минтақа ҳарф мезанем. Боқӣ сарбаландиву пирӯзии шумо орзуи мост. Худро эҳтиёт кунед.